Агар аз нигоҳи ҳайат, аз нигоҳи барқарории давоми солҳои охир, аз нигоҳи кори мураббӣ мо баҳо диҳем, дар Италия дастаи якум имсол бояд Интер бошад. Вале бубинед ки тафовут аз зинаи якум, агар хато накунам, ҳоло 4 имтиёз аст ва боз дар ҳамин бозӣ, яъне тафовути 2 гол дар дасти ин тим аст. Дар бозии қаблӣ ҳам буд. Ин чизро нигоҳ дошта наметавонад. Рақобатпазир шудани дастаҳои дигари Италия як сабаби асосӣ аст. Рақобатпазир шудани дастаи Ювентус бубинед ки мавсимҳои он қадар нобарор дошт. Вале имсол масалан Влахович мисли оташ дар гирифт аз ҳамин бозӣ. Ман эҳсос кардам ки ин бозингар воқеан масалан акнун ба он сатҳе ки дастаи Ювентус мехост, ба он сатҳ нав акнун ворид шуд ба серияи А, акнун худро нишон медиҳад. Чигунае ки масалан Хвича қати Осимхон ва худро нишон додан, ман Осимхон дигар номи нишонаш гум шуд. Дигар ҳамин хел мешавад. Аммо дар серияи А акнун интригаи бозиҳо нав зинда шуд. Масалан дастаи Рома бубинед ки ба мушкилои дохилӣ дучор гардид ва он қадар мушкилое ки доранд Деросиро гирифтан аз маснади сармураббигӣ, он қадар омурҳои хуб дошт, гирифтан масалан сур кардан, рақобатпазирӣ дар серия пайдо шуд. Бозии бад надорад дастаи Интер. ва чизи дигар омадани Тиаго Мота дар Ювентус воқеан таъсири худро дорад, барои он ки мавсимҳои пеш Алегри нисбатан бозии дифоъкорона ва хело эҳтиёткорона роҳбароҳ мемонд, аммо Мота фарқ мекунад ва бубинед таҳти роҳбарии ӯ чеҳраҳои нав ҳам аз худ дарак дода истодан, аз ҷумла бозигари тими миллии Туркия дар ҳамин бозӣ 2 гол зад. Тиаго Мотау масалан Деросиу ҳамин гуна мураббиёе ки омадан мисли Лемпарду мана компания ҳамаро шарманда карда гаштад. Ман ба муваффақ шудани ҳамин хел мураббиё бовар надорам. Дар аввал мебинам мисли Стивен Джерард ва мотивация масалан як худро нишон медиҳанд, баъд мебинӣ ки ба ҳамин тамом мешавад меравад. Ман ба ҳамин Мота бовар надорам. Не, ба Мота ҳам бовар надорам. Аммо Байер Хаби Алонсо ба ӯ ҳам бовар. Соли гузашта чӣ гуна буд? Имсол аллакай бо соли дигар тамоман нест мешавад меравад. Бовар кунед. Ман бовар надорам ба ин хел мураббие ки муваффақ мешавад. баъзе вақт фаҳмиши масалан киро муваффақ гуфта метавонӣ аз миёни футболбозоне ки масалан омадан 2-3 соли Зидан хай Зидан боз чӣ хел хай не хай як Зидан омад ку Стивен Джерард омад. Джерард куҷо аст? Дар Арабистони Саудӣ. Не шарт нест ки ҳамаи онҳо муваффақ шаванд дар дунё, ҳама мураббиён муваффақ шарт ҳамин аст ки ин 2-3 нафар ангушумор ҳастанд. Дар аввал худро нишон дар Хави омад. Қариб агар хато накунам як 16 бозӣ бебохт дошт. ба хушиде ки муқобили дастаҳои Хави бозӣ накарда буд. Хави аз ҳама сармураббии зур мешавад. Аммо Хави чикор карда? ҳоло қадамҳои аввали худро ҳамчун ба ҳар ҳол бо он шароите ки Барселона дошт. Астон Вилла агар хато накунам мавсими гузашта паре сол буда. Гуфтем Стивен Джерард тамом ин Гвардиола ино бояд бумран раван тамом ки Стивен Джерард ҳамач не Стивен Джерард куҷо шуд? Хуб ин фикри шумо аст Фирдавс, аммо ин гуна назар доштан дар мавриди бовар дорӣ ки Тиаго Мота воқеан муваффақ мешавад, легенда мешавад дар дастаи. Албатта ман бовар дорам ки яке аз мураббиёни хуб мешавад. Ба хотире ки замони дар як сол кор як мураббиро баҳо додан дар кор нест. Масалан сер Алекс Фергюсоне ки ҳоло ҳар як мухлиси Манчестер Юнайтед вақте номи ӯро мефаҳмад, аллакай ба хотир меорад шояд мавсимҳоеро ки Лига Чемпион мегирифтанд, пайваста дар Премер Лига қаҳрамон мешуданд. Қариб буд ки ӯро аз кор пеш кунанд аз Манчестер Юнайтед. Соли 1986 меояд. 3 соли аввал бале 3-4 соли аввал он гуна таърих баъзан мешавад. Масалан Зиданро мисол оварда лекин ҳамин барое ки воқеан исбот кард. Фирдавс лекин ҳамин баъзани мегуфтагии худат аз миёни мураббиёни муваффақ гирем танҳо Гвардиоларо метавонем гӯем ки аз аввал омад ҳамин хел кораш гӯем дар рухан буду бобарор буд дар ҳама ҷо. Жозе Мауриньо ҳамаш Карло Анчелоти дар мавсим Карло Анчелоти дар аввал дар Парма ва дар Ювентус то куҷо муваффақ шуд? Аз ҳар дуи ҳамин ду бошгоҳро бовар дорӣ ки масалан пас аз қаҳрамонии Лига Чемпионои Стивен Джерард мебиёяд дар не акнун дар чемпионати Англия чемпион мекунад худро муайян кард рафт. Фирдавс Джерард ва Лемпард дидан ки ба кори мураббигӣ онҳо бовар дорӣ ки Дероси акнун дар дастаи дигар муваффақ мешавад. мавсимҳои зиёд дар кор аст барои ӯ агар номи баргардад. командаи дигар не масалан ҳамин Анчелотиро гуфте мавсими 2014 вақте ки Реал қаҳрамон шуд, соли оянда чӣ шуд ки ӯро ҷавоб доданд ва баъдан Зиданро оварданд? ҳатто пас аз Карло Анчелоти Рафаэл Бенитесро даъват карданд. Нобарорӣ ҳамеша ҳаст. ҷавоне ки нав ба арсаи дар баробари ҷавонон ҳоло Карло Анчелотиро мисол овард шумо. легенда эътироф мекунад. Не легенда не, касе легенда нагуфтааст. Тамом дастаи Ювентус дигар. Барои мисол ҳамин Тиаго Мотаро аз ҳаво наоварданд ки ӯ мавсими гузашта бо Болония натиҷаи таърихӣ ба қайд гирифт. Лига Чемпион баъд аз 6 сол ин дастаро ба Лигаи Чемпионҳо баровард. бозии ӯро дидан, фалсафаи ӯро дидан, гуфтанд ки Ювентус мехоҳад иваз шавад бо он услубе ки Алегри бозӣ мекард, дигар мо қонеъ намешавем, мураббии дар кор ки футболи замонавиро гузорад. Мота омад
айни замон ҳайати Ювентус ҳам он қадар пурқувват нест. Бисёре он футболбозон нав акнун аз худ дарак дода истоданд. Бо онҳо якҷо корро сар кард. Ҳатто бибинед мавсими гузашта дарвозабон сутуни асосии ин тим аз даста рафт, чеҳраҳои нав, бо онҳо корро хуб пеш бурда истодааст. Мо намегӯем ки ман намегӯям ки масалан гапи шумо нодуруст. Ман мегӯям ки ман бовар надорам ки ҳамин дастаи Ювентусро дар масалан ақаллан серия А чемпион мекунад. барои ин вақт айни замон ҳамин ду мавсими дар пеш истода ба фикрам воқеан ҳам намешавад. Ба чӣ хотир ин мавсим Антонио Конте вақте ба фарз кардем дастаи Наполи омад, ӯ дар ҳар як дастае ки аввалин шуда мавсими аввалини худро мегузаронад, бисёр натиҷаҳои хуб нишон медиҳад. Чӣ дар Ювентус дар солҳои қаблӣ, чӣ дар Челси, чӣ дар худи Интер, дар дигар дастаҳо. Мавсими баъдӣ мумкин боз Интер ҷои худро гирад, аммо баъд аз ин мумкин аст оҳиста-оҳиста Ювентус ҳам ҷойгоҳи қаблии худро барқарор кунад. Бибинед, Милан чанд сол чемпион шуда наметавонист. Пиоли мураббие буд ки бисёриҳо эътироф накарданд, аз Интер ҷавобаш доданд, вале ҳамин мураббие ки назарногир буд ӯро қаҳрамон кард. Фақат вақт додан лозим буд. Бале. Ба Эрик тен ҳагам вақт медодан мешуд. Як бор дигар аз мураббиёни ҷавон Артета масалан як аз онҳое ки ҳоло ба бовар карда истоданд. Ана Микел Артета сармураббӣ аст, барое ки мактабаш бузург аст. Ӯ ҳам ҷавон аст охи. Ҷавон аст, вале мактаби бузург дорад. Не, масалан аз байни 10 нафар агар 2 нафар муваффақ шаванд, аз байни 10 ҷавон 2 ҷавон агар аз миёни мураббиён муваффақ шаванд, ин аллакай як натиҷаи хуб аст. ивазшавии насли мураббиён воқеан ҳамин гуна мешавад. вақте дар мактабам ман чӣ гуфтанам? Ман гуфтам ки ҳамин хел мураббиёи ҷавоне ки мо ҳоли таърифу тавсифаш мекунем, марҳилаи мотиватсионӣ, мотиватсияи худро пастар мекунанд. баъди мотиватсия дига аз дасти онҳо ягон чӣ намебиём. Масалан план нақшаи б надоранд, мисли Карло Анчелоти, Жозе Мауриньо, Гвардиола. нақшаи б Жозе Мауриньо пули дастаро гирифтаву рафтааст фақат. Не, дига дар мавсимҳои охир. ин нақшаҳо бо гузашти сол охир ба вуҷуд мебиёяд. Намешавад ки дар ҳамин ҷавонишон онҳо нақшаҳои ABCD ҳамашро дошта бошанд. ё ки дар як синф вақте ки ман ҳеҷ нагуфтам, фақат гуфтам бовар надорам. фаҳмидам. Масалан дар гурӯҳи шумо ҳама бо бовои 5 мехонданд. Ман бо бовои 5 мехондам, дигаро не ҳама. ҳамин хеле аст. дар донишгоҳ ҳам дар як аудитория ҳеҷ гоҳ ҳама як сатҳи дониш ё фаҳмиш надоранд. Фақат ду кас гурӯҳро пеш мебаранд. миёни мураббиён ҳам ҳамин гуна. аммо дастаи Интер дастаи бад нест. имсол ҳам метавонад ки бо дастаи Наполи барои мавқеи аввал то охирин лаҳзаҳо мо медонам ки интрига, ҷаззобияти серия А хомӯш намешавад. барои он ки зарфияти кадрии Интер ба фикрам аз дигар дастаҳо пурқувваттар аст. хуб дӯстони гиромӣ, акнун биёед натиҷаҳои боқимондаро ҳам барои шумо пешниҳод кунем. дар давоми бозиҳои даври нуҳум тавре мо дида истодем бозии Болония ва Милан бо сабаби он ки гӯем аз нигоҳи табиӣ имкони баргузории рақобат набуд, яъне боридани борони зиёд халал расонд. Рома тавре болотар Фирдавс ишора кард, дучори мушкилиҳои калон аст. Аз Фиорентина 5-1 мағлуб шуд ва Аталанта дар ин давр 6-1 Веронаро шикаст дод. Пешсаф дастаи Наполи аст, Интер дар ҷои дуюм, Ювентус дар зинаи сеюм, Фиорентина ва Аталанта дар мавқеҳои баъдӣ қарор доранд. Милан дар зинаи ҳаштум қарор дорад ва дар қисми поёнӣ Ҷенуа, Монса ва Венетсия ҳастанд.